яке аз роҳҳои пешгирӣ аз сироятшавӣ ба бемории коронавирус COVID-19 ташкил ва гузарондани корҳои фаҳмондагӣ дар байни аҳолӣ мебошад. Дар ин замина таи чанд рӯз аст ки кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар якҷоягӣ бо масъулини ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон дар вилояти Суғд бо истифода аз дастгоҳҳои баландгӯяки автомашинаҳои патрулӣ дар ҷойҳои серодам назди бозору марказҳои савдои шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров баромадҳои таблиғотӣ доир намуда варақаҳои таблиғотӣ паҳн менамоянд. Мақсад аз баргузории чорабинии муштарак дар он аст ки бояд шаҳрвандон ба қоидаҳои санитариву беҳдоштӣ риоя намуда худ ва наздиконашонро аз гирифтор шудан ба ин беморӣ эмин нигоҳ доранд. дар миқёси шаҳру ноҳияи вилояти Суғд амрӯза кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ бо ҷода 24 адад воситаҳои нақлиёти ихтисосӣ дар байни шаҳрвандон корҳои таблиғотӣ фаҳмондӣ мекунанд. Агарчанде мувофиқи тавсияи духтурон гаштугузори шаҳрвандон дар кӯча бе niqobi тиббӣ ман бошад ҳам, вале бархе аз шаҳрвандон тартиби муқарраршударо сарфи назар менамоянд ва ҳатто аз воситаҳои нақлиёти мусофиркашон истифода мебаранд ки бо ин амалашон ҳаёту саломатии на танҳо худ балки атрофиёнро низ зери хатар мегузоранд. Дар бархе аз воситаҳои нақлиёти мусофиркашон бинобар фориғболии ронандагон лавҳаҳои бе niqob даромадан ман аст, то ҳанӯз насб карда нашудааст. саломати худтон аст, саломати дигар шаҳрвандонам хатармон бошед. ҳамин рафтор кунед. мумкин дигар кас касал, шумо касал мешед, ё шумо касал бошед, дигар каса касал мекунед. бинобар ин ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркашро зарур аст ки ҳангоми интиқоли мусофирон ба талаботи қоидаҳои санитарию эпидемиологӣ ва ҳаракат дар роҳ риоя намуда дар таъмини ҳифзи саломатии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз бемории сироятӣ масъулияти худро бояд дучанд ҳис намоянд. зеро ҳар рӯз садҳо автобусу микроавтобусҳо дар хатсайрҳои дохили шаҳрӣ ва берун аз он ба интиқоли мусофирон машғул буда ҳазорҳо шаҳрвандонро аз як манзил ба манзили дигар интиқол медиҳанд. кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ зимни фаъолияти хизматии худ ҳамарӯза назоратро аз болои фаъолияти воситаҳои нақлиёти мусофиркаш дар хатсайрҳо пурзӯр хоҳанд намуд то ки сифати хизматрасонии онҳо ба мардум беҳтар гардад.